Вот, анакун имрӯзанги имрӯз дар бораи чӣ мо гап мезанем? Корро аз болои худ, то есть чӣ тавр аз болои худ кор кардан дар кор, аз чӣ бояд сар кард? Ин бисёр яке аҳама фаи муҳимтарин аст. Як мавзӯи муҳимтарини, мавзӯи қиматтарини қимтарин аст. накун барое ки ин чизе ки дар ҳамин мавзӯъ бисёртар суҳбат кунем, дар ҳамин мавзӯъ ман суханҳои хуб гӯем, мехоҳам ки шумо диққат карда гӯш кунед ин вохӯрия. Ин вохӯрия беҳтар, вохӯрия қиматтар аст. Масалан, худатон ба савол тиҳед. Ман хулоса омадам ки бисёр одамо ягон вақт аз худашон намепурсанд. Аз худашон просто пурсонам намешаванд. Аз худатон як бор пурсон шавада пурсед ки ҳамин одамҳо чӣ хеле умр мебаранд? Бисёртар одамое ки шумо мебинед. Одамҳо зиндагӣ мекунанд, чӣ хеле ки орзу мекарданд, чӣ хеле ки орзу доштанд, ё ки одамҳо зиндагӣ мекунанд, как получается, чӣ гум тоҷикиш ба, чӣ хеле ки шароит позволят кунад ва ёба. Администрация чата, дорогие мои, отключите чат. Дорогие мои, администрация, пожалуйста, выключите чат, пока я буду говорить, а потом мы его включим, когда надо. Вот. Ман ёрдамчиём бисёраш аз офисе баймода, центральный офис ки ҳастанд, ва ё тоҷикӣ намедонанд. Барои ман русӣ гуфтанам дар кор ки во фаҳманд. Ана якуми саволе ки ман мехоҳам ки шумо дарк кунеду, ҳис кунеду гӯед, ин чи одамҳо зиндагӣ мекунанд, чӣ хеле ки орзу мекарданд аз кӯдакиёшон, ё ки чӣ хеле ки ҳамин ҳаёт ва ӯ позволят кунад, чӣ хеле ки, то есть как мечтали или как получается. Мана ин хел да бисёр одамо, агар шумо диққат карда бинед, он хел зиндагӣ ба сар намебарад, чӣ хеле ки орзу мекард. Бисёро ҳамин хел зиндагӣ карда истодааст ки ҳамин чӣ хеле ки ҳамин ҳаёт вай ба шанс дода истодааст, ҳамон хел зиндагӣ карда истодааст. Ин сабаби оне дорад ки ҳаёт шанс наметиҳад инсон ба? Не. Ин ҳамин хел сабаб дорад? Не. Ин хел сабаб надорад. Дуюм саволе ки ман мехоҳам ки шумо худатон ба тиҳед. Шумо ягон бор ҳаётатон ба ягон хел кӯдака дидаги ҳастед ки мегӯяд ки ман калон шавам, камбағал мешавам. Ман калон шавам, неудачник мешавам. То есть як одами тамбал мешавам, бахил мешавам, дӯзд мешавам, наркоман мешавам. Шумо ягон вақт ҳамин хел ягон кӯдака вохӯрдаги ҳастед ҳаётатон ба? Ки гӯд ки ман ё парвардигоро, ман ба ёрдам кун ки калон шавам, агар шахсе беманфиат шавам. Ман гумон мекунам ки не. Ман бисёр кӯдако қати дарс метиҳам, ман ягон бор ҳамин хел инсона во нахӯрдиам. Ҳамин хел инсоне ки гӯд ки ман орзу мекунам ки калон шуда шахсе беманфиат шаваму прожить просто жизнь как никто, ҳамин хели инсона ман надидиам. Ягонта надидиам. Не ки вақте ки одамо кӯдакиш ба ҳаст, гумон орзу дорад ки калон шав шахсе муваффақ мешавам, шахсе ба обрӯманд мешавам, шахси маърифатнок мешавам, илмдор мешавам. Орзу мекунад, сарватманд мешавам, хизмати халқ мекунам, хизмати падору модар мекунам. Ин кӯдакиш ин хел орзу мекунад. Не ки вақте ки калон мешавад, ҳаёт тамоман дигар хел мешавад. Сабабаш чист? Агар ки мо гӯем ки тақдир, ин дурӯғ аст. Чӣ ба? Значи ҳаме одамо тақдираш ба камбағалӣ аст ме. Анакун одамои муваффақ бисёранд, ки одамои номуваффақ бисёранд. Одамои неудачники много или успешни? Одамои муваффақ бисёр ё ки одамое ки ҳаёт ба худаша наёфтааст бисёр? Одамое ки ҳаёт ба худаша наёфтааст ва ёҳо хеле бисёра. 80% одамо, 90% одамо ҳаёт ба худаша ёфтан наметавонад. Ин сабаби оне надорад ки тақдираш аст ин. Не, ин сабаби оне дорад ки аболои худаш кор намекунад. Вақте ки одам болои худаш кор намекунад, медонед доимо гумон мекунад ки ҳамин муҳит, шароит
мана ин чизое ки ҳаёт ба шуда истодааст ку ин чӣ гум беруна ҳаёти беруна вай ба яке бе не по силам. То есть одам гумон мекунад ки ман зӯрам намерасад ки ин ваяман настоящема имрӯза ҳаётама дига кунам. Одамо фақат худаша жертва ҳисоб мекунад. вақте ки майни сари одам қабул кард ки ман чӣ кор мекунам, хай ин аз дасти мен чӣ мебиёд, ин ҳамин хел ситуатсия ҳамин хел, ин ҳаёт ҳамин хел, гуфта ки вақте ки одам худаш ба бу ҳамин хел вақте ки тасдиқ мекунад, ягон вақт майни сари вай роҳи наҷоти мушкилота намековад. майни сари вай наоборот, вай ба гуфтан мегирад мушкилия, зиёд кардан мегирад мушкилия. ба вай нотавон шуда рафтан мегирад. мана мисол чизи оддӣ мегӯм. агар ки хоҳед ки депрессия бафтед, депрессия гуфта чӣ мегӯн? Зиқ шуда депрессия бафтеду худатон ба боваритон гум шуда, тарсатон зиёд шавад, ҳамин муддати 20 минут то 40 минута шишта гӯед ки ҳамин ҳаёти ман дилам бар ин не, ҳаёти ман дилангим бар ин нашуд, кори дилангим ман наёфтам, зани дилангим бар ин зан наёфтам, ё шавҳари дилангим бар ин наёфтам, тақдири ман бад будааст, ҳамин пешони ман сахт будааст, ман ғариб будиам, ин ғарибӣ ҳамин хел будааст. ман ҳамин хел шиста агар ки 20 бор 30 бор 50 бор такрор кунед ку, бовар кунед шумо ҳамин хел депрессия меафтед ки ҳарчуту психолог шумо аз ин депрессия баровардан наметавонад. вақте ки одам худаш ҳамин хел чӣ ба қаноатманд карду ҳамин чӣ ба худаша убедид кард, медонед чӣ мешавад? вай гумон мекунад ки ман тамоман роҳи наҷотам нест. баъд чӣ мешавад? вақте ки вай худаш ба уже ҳамин чиза қабул кард ки ман роҳи наҷотам нест, баъд чӣ мешавад? майни сари ҳаваз доимо ҳамон мушкилия дидан мегирад. анако ҳар чизе ки майни сари шумо дидан гирифт, ҳамон чӣ қувват гирифтан мегирад. шумо дидагӣ бошед вая лупа озахсӯзона мефтан ку лупа шишаи вай аст ку ин хел акси офтоба ҷамъ карда дар як нуқта роя кунадага, шумо мебинед ки ҳамон худи мебел агар направит кунед, ҳамин мебелам дар мегирад, ҳамон нуқта дуд мебарояд, дар мегирад. анакун ин чӣ гуфта гап? вақте ки шумо анамин зиқ шудеду майни саратон ҳаме диққататонва анон мушкилитон ба бурдан диққат карда истоду, бо ин ба эҳсосот вай шуд, қуш шуд, баъд ин ба воображение, тасаввурот, эҳсосот, диққат, ҳаме фикронатон ки ҳамон барафт, айнан анамун вай озахсӯзона ки ҳамон шуои офтоба ҷамъ карда дар як точка рой мекунад ки дар мегирад алоф, айнан ҳамон хел мешавад ҳаётатон. баъд медонед чӣ мешавад? баъд ҳамон чизе ки шумо убедид кардед худатона, ҳамон чиз зиёд шуда омадан мегирад. анакун мо медонем ки майни сари одам ҳамин хел аст ки ҳар рӯз шумо дар бораи ягон чи фикр кардан мегиред, ҳар сари секунд, ҳар сари минута дар бораи ягон чи шумо доимо фикр карда меистед. ҳамин муддат ба чӣ мешавад? ба вақте ки шумо доимо фикр карда истодед, доимо анамун мушкилӣ пешатон омада мегирад. хубе не. барои ҳамин қадар бояд ки шумо аввал худатона ҳамин чиба тайёр кунед, настраиват кунед ки аҳа, ҳар чизе ки аз беруни ҳаёти ман пайдо мешавад, ман инфляция аст, мушкилӣ аст, як чиз аст, агар ҳамин ҳаёти ман аст, ман бояд худам ғолибият кунам ин чизоба. кадом вақт ба шумо ғолибият кардан метавонед? ҳамон вақте ки шумо болои худатон кор кунед, худатона тавоно кунед, характератона бақувват кунед. шумо ба савол, ҳамин одамое ки муваффақ шудагӣ ҳастанд, одамое ки успешни шудагӣ ҳастанд, ҳамино им просто повезло, что ли? фикри шумо қатӣ. просто ваё ба худо ҳам ту додааст, дигаро ба надодааст, ваё ба ҳам ту додагӣ. не, ин хел не. бародари азизам, ин хел не. барои ҳамин қадар аз чӣ сар кардан дар кор? аз кор аз болои худ. ман чӣ гуфтаниям? ман шумо ба ҳамин таҷрибаи кори ман ки дорам, ҳавая шумо ба нақл кардан метавонам. шумо чизе ки шумо ба дар кор аст гиред, чизе ки дар кор нест нагиред.
99% ман ба шанс набуд ки ҳамин шахсе ки ҳастам шавам. 99% ман шанс надоштам. Пул надоштам, амаки надоштам, тағои надоштам, ягон кас надоштам ман ки ман ба ёрдам кунам. хиштоборам буд, не ки ҳамин ки ман ба такҷоя созад не. ман ҳамин шахсияти худам рӯз ба рӯз аста сохтам. аз чӣ сар кардан дар кор? барои аз болои худ кор кардан. шумо бояд худатон ба савол тиед. чӣ тавр инсон ман шудан мехоҳам? якумин саволе ки шумо бояд худатон батиед анамин. чӣ тавр инсон ман шудан мехоҳам? То есть шумо худатона чӣ хел инсон тасаввур кардан метавонед? шумо чӣ хел орзу доред ки ҳамин кадом инсон, чӣ хел инсон шудан мехоҳед шумо? шумо ҳамин бояд сар кунед. чӣ хел инсон ман мехоҳам ки шавам? анамин савола тиед худатон баё. ин чӣ гуфтаги гап? гапона гӯш кунем. шумо бояд ки анамон инсоне ки мехоҳед шавед, ҳамон инсона майнаи сари худатон ба ҳамона тасаввуроташа бояд пайдо кунед. диққат кунед. боз мана мефаҳмед шумо. мана ҳамин телефонро дидед? ҳамин телефон, ин телефон, мана шумо телефон мегӯем. не ки ҳамин фикр як инсон буд. аввал дар сари як инсон пайдо шуд. баъд вай инсон фикр карда, омӯхта карда, аста ина ихтироъ карда, аста ина амалӣ гардонд. либосе ки ман дорам, инам фикри як инсон буд. хонае ки шумо зиндагӣ мекунед, доруҳое ки шумо истеъмол мекунед, мошине ки шумо ҳай карда мегардед, техник самолёте ки мон шумо парвоз карда мегардем, ҳаме ҳамино як вақте дар сари кадом инсоне ҳамчун тасаввурот пайдо шудагӣ буд. баъд вақте ки одам болои ин меҳнат карду, не ки ҳамин чӣ ба боварӣ кард, баъд ҳамон фикра амалӣ карда метод. агар ҳамон фикр ба бовариш нарасад, ҳамон чиза амалӣ кардан наметод. барои ҳама қадар якумин коре ки ману шумо бояд кунем, чӣ хел шумо худатона кадом хел инсон тасаввур кардан метавонед? шахсе мӯътабар, шахсе муваффақ, шахсе олиҳиммат ёки чӣ хел? шахсе чемпион, дигар гапи дигаш қатъи, паҳлавон ёки шахси чӣ? полный неудачник. чиза шумо вибират мекунед? чӣ хел инсона худатон, шумо нисбати худатон чӣ хел тасаввурот доред? вақте нигоҳ кунед, агар ки шумо худатона убедит кардан наметавонед, худатон ба фаҳмондан натавонед, чӣ хел шумо дигаро ба фаҳмондан метавонед ин чиза? барои ҳама аввал бояд ки инсон ба худаш қарор кунад ки чӣ хел инсон ман шудан мехоҳам. чиба ки шумо ба дубора возможност нест ки ин ҳаёта аз сар гузаронед, ки як бор хато кардедаga ҳеҷ гап не, дуюм бор ба ислоҳ мекунам. ин хел нест ки имрӯз успеҳ накардам, пагоҳ мекунам ё фардои дигар. не, ҳаёт ману шумо ба дубора шанс намедиҳад. умри ҷавонӣ мегузарад, баъд як рӯз яке пас нигар мекунед ки уже давраи бақувватитон гузаштааст, давраи тавониётон гузаштааст, ҳунармандитон гузаштааст. барое ки шумо фаҳмед ки чӣ хел шумо шахсия шудан мехоҳед, шумо бояд ки худатон ба 10 савол тиеду, анамин 10 савол ба ҷавобаша нависед. ман ҳамин кора кардагӣ, ҳозирам мекунам, ман доимо ҳамин кора карда мегардам. якум савол: чӣ хел инсон ман будан мехоҳам? шумо бояд ки барои худатон бояд ки қарор определит кунед. барои худатон бояд ки шумо уже қарор кунед, интихоб кунед. барои худатон интихоб кунед бояд. чӣ хел инсон ман шудан мехоҳам? инсони дасташ кушода, инсони худотарс, инсони олим, ёки инсони мардикор, ёки чӣ хел инсон? инсоне ки худаш ҳам сарватманд зиндагӣ мекунаду дигаро ба дастгирӣ мекунад ё не? чӣ хел инсон? аввал шумо бояд ки ҳамин чӣ ба ҷавоб диҳед. чӣ хел инсон ман шудан мехоҳам? дуюм саволе ки шумо бояд худатон батиҳед: чӣ хел характер ман бояд дошта бошам? кадом хел характер ман худам ба маъқул шудан метавонам? кадом хел характер ман бояд ки дошта бошам, худам ба тарбият кунам?
фикри шумо хати характери шумо рол бозӣ мекунад барои ояндаи шумо. характери шумо, тақдири шумо ба ягон вобастагӣ дора ё не? ҳаёти шумо ба сифати ҳаёти шумо ба таъсироташ мерасад ё намерасад? ман гумон мекунам ки хеле мерасад. характери шумо шумоя муаррифӣ мекунад дар байни ҷамъият. характери шумо шумоя пеш мебарад дар байни мардум. агар ки характери шумо слабе бошад, характери шумо норасо бошад, манам мисал гӯям бахил бошед, маҳалчигӣ бошед, дурӯғгӯ бошед, тарсончак бошед, ҳамин чиз характери шумо ба мушай мекунад. шумо ба пага мекунам, фардо мекунам. ана ҳаёте медонед чи? ҳаёте суст баред, ин хел тамбалӣ кунед. ё ки ҳаёте мана ин хел вай баред, расточительство, доимо пула расход карда гардед, кайфу сафо карда, ҷурабозӣ карда. Не. он вақт ба характери шумо тамоман шумо ба ёрдам намекунад ки ба мақсадатон раседу он ҳаёте ки орзу мекунед ҳамон ҳаёта созед. наоборот шумо ба мушай мекунад. шумо ба ақим мебарад ин хел характер. ин хел характер шумо ба ақим мебарад. сеюмин чизе ки шумо бояд ки нақс фаҳмеду дарк кунед, саволти ҷавобашо тайёр кунед. Кадом одатҳоро ман бояд ба худам тарбия кунам? То есть какие привычки в себе я должен воспитать? Кадом одатҳоро ман бояд ба худам тарбият кунам? Медонед, одамои сарватманд, одамои неудачни гӯем, ё ки сарватманду успешни и неуспешни гӯем. Мисол одамое ки муваффақ ҳастанд ва одамое ки муваффақ нестанд. Инашам ҳамин хел одатҳои зиндагӣ дорад, инашам урфу одатҳои зиндагӣ дорад. Мана мисол гӯем, нигоҳ кунед, баъзе одамо хоб хезад то сигарет накашад ё нос накашад бедор намешавад. баъзе одамо то сигарет ё нос накашад настроенияш ҷобаш ба намебиёд. баъзе одамо ба беҳад бадрашкай ҳамин як чиз гапи майдак ба алове вай барин дар мегирад. ангала барин ҷаҳлош мехеза ғурбат. баъзе одамо бахил аст, бинад ки як кас тавонотар шуд, сарватманд шуд, вай ба дарунаш азоб мекашад. Ина нигоҳ кунед, хоҳед ки агар ками чизе бинед, биед як хешатон башинеду нақл кунед, гӯед ки вай хештон хеле тавоно будааст ё ки вай рафиқатон хеле тавоно будааст. бовар ки ин хешатон чеҳраш мана ин хеле недоволен мешавад. чӣ ба ки бахил. шумо сразу ин ҳис мекунед. нигоҳ кунед, барои ҳамон одамое ки номуваффақ ҳастанд, одамое ки ҳаёт ба ҳеҷ чизе ба даст оварда наметавонад ва ё урфу одати то есть привичкаҳои ва тарбият шудагӣ ва ба фикри бад кардан, постоянно сухан кунанага албатта ҳамин суханони дағал, албатта суханаш баваяд суханони гапои дағал бояд бурод, чунки вай ҳамин ба одат шудагӣ, привички. Анакун одамое ки сарватманд мешаваду муваффақ мешавад, ваёяма мехел привичкаҳо дорад. чӣ хел ҳама одатҳо худаш бовай тарбия карда? Кадом одатҳо? Китоб хондан, нақша кашидан, ба сабр будан, тоқат кардан, мушкилиҳои зиндагӣ ба шукр кардан, аз сар гурзондан, ҳар як мушкиле ки ба сарат мебиёд шукрона карда аз сар гузарондан. ҳамин одати инсони ай. шумо ё ки ҳамин одатҳои бада худатонро тарбия мекунед, ё ки одатҳои нағза худатонро тарбия мекунед. ҳамаша худатон вобаста дорад. анакун ин интихоби шумост. вақте ки шумо як бор такрор кардед, мана мисол як бор дурӯғ гӯед, ага бо пага маҷбур меша ки бо дурӯғ гӯед, бо маҷбур меша ки бо дурӯғ гӯед. баъд аста як вақте меша ки шумо дурӯғгӯ мешеду, шумо майни саратон ина қабул мекунад ҳамчун худе ки ин естественно, худе ки ин порядок вишей. шумо дурӯғ гуфта рафта мегиред, не ки ҳамин хел. ё ки чӣ гум занакабоз бошед. як бор назаратон ба ин ширин метобад, ду бор назаратон ба ширин метобад, се бор ширин метобад, баъд панҷуму даҳумаш ба шумо фикр накарда рафтан мегиред. фикр накарда. ё ки чизи каса як бор гиред, ага чизи каса ё ки фикри бади касба бошед, як бор, ду бор, се бор ин одат шуда мегирад. вақте ки привичка шуд, одат шуд, ин уже ҳаёти шумо ҳамон ба мебаравад. ман мехоҳам ки шумо фаҳмед, вақте ки шумо дурӯғ мегӯед, ҳаётатон дурӯғ мешавад. шумо мефаҳмед? вақте ки шумо дурӯғ мегӯед, ҳаётатон дурӯғ мешавад. ана он ҳаёте ки шумо орзу мекардед,
вай ранги худе ки запасной вариант аст ку як рӯз на як рӯз ман шахси нағз мешам, як рӯз ман шахси бузург мешам. медонед ман 40 ба будам, шиста фикр кардам, нигоҳ кунам баъзе ҳамин одатҳои бад ман ба ҳаст. баъд оила кардам ҳамин одати бад 15 солагим бам буд. ман гумон мекардам ки ман камаки дига ман ақлам пурра мешаду, ман победит мекунам худама, а болои худам ғолибият мекунам, ман шахси тавоно мешам. ин гузашт, 20 сола шудам. 20 сола шудам, нигоҳ кунам баъзе одати бад ҳаст. диққат кардестед? вақте ки ман 20 сола будам, гумон мекардам ки хай ҳозир ман ёшам, якбор нимбор хатои ба мумкин ҳеҷ гап не, якбор нимбор гуноҳам кунам, худоам мебахшад. ман ҳис накардам чӣ хеле 30 сола шудам. неки вақте ки 30 сола шудам, ман ҳамон одати бада дидам худам бабо. ман шиста оила кардам, чӣ ба ин хел шуд? чӣ ба ҳаёти ман ин хел? медони вақте ки ман 40 сола будам, ақиб нигаҳ кардаму нигоҳ кунам ҳамин баъзе одатҳои баде ки ман ба ҳозирам ҳаст, ҳаминҳо 15 солагим ба буд, 20 солагим ба буд, 30 солагим ба буд, 35 солагим ба буд. ман худам гуфтам ки Саидмурод, ту 40 ба баромадӣ, кай ба одам бар ин зиндагӣ кардана ёд мегирӣ? кай ба ту дар ҳақиқат инсон шудана ёд мегирӣ? медонед, мо гумон мекунем ки худе ки вақт ҳаст, худе ки мо успед мекунем. яки медонад чанд соли дига умр мондагӣ аст. аз болои худ кор карда аста аста ман ҳамин чизо дур шудан гирифтам, рӯз то рӯз. чорум саволе ки шумо бояд худатон батиҳед, кадом хел сифати умрама ман аз сар гурзондан мехоҳам? ман сарватманд шудан мехоҳам ё ки камбағал? то есть ҳамин састани, материални састани ман чӣ хел буданаш дар кор? баъзе одам мегӯяд ки нимта нун роҳати ҷон. баъзе одам мегӯяд не, ман мехоҳам ки сарватманд шавам, ки ҳам худама зиндагӣ нағз бинам, ҳам фарзандам зиндагӣ нағз бинанд, ҳам дасти ба хайр дошта бошам. баъзе одам мегӯяд ки дунёи дурӯза аст, ҳамиқа кунам ки ҳамин зиндагим барасад бас аст. дидед, шумо худатон интихоб мекунед. ҳамон интихобе ки шумо кардед ба худованд ҳавай шумо ба метиҳад. ман мегӯям шумо ки ман ҳамон вақте ки натонистам хондан, 3 мактаби миёна ман партофтам, 3 мактаби олия, ман фаҳмидам ки ин ҳаёт ба одами хуб будан кам аст, агар ки пул надошта бошӣ. бисёр дастат танг, корат буд намешад. бовар кунед ана, чизе ки 1 соата ба пул қатӣ кардан мешад, солош қатӣ кардан наметои бепул. ман ин чиза нағз фаҳмидам, аз сарам гурзондам. баъд ҳам вақт орзу кардам ки ман парвардигор, ман мехоҳам ки сарватманд бошам, ман мехоҳам ки шахси тавоно бошам. панҷум, чӣ хел ҳаёти оилавӣ мебахоҳӣ ки аз сар барӣ? чӣ хел ҳаёти оилавӣ мехоҳӣ ки аз сар гузаронӣ? дар оила ту хушбахт будан мехоҳӣ ё ки чӣ хел? чӣ хел оила кардан мехоҳӣ? шумо бояд нависед худатон ба. чӣ хел ҳаёти оилавӣ бурдан мехоҳед? ҳамин саволоба ки ҷавоб навистед, шумо мебинед ки майнаи сари шумо, тасаввури шумо, ҳаёти шумо чӣ хел, ҳавай майнаи сари шумо як образ бар пайдо шудан мегирад. баъд осон аст. вай аввал майнаи сар ба пайдо мекунед, баъд ҳаёт ба тасдиқ кардан метоед. агар не ина шумо кардан наметавонед. чӣ хел ҳаёти оилавӣ ман бурдан мехоҳам? ман барои худам интихоб кардам ки ман мехоҳам ки 15 та фарзанд дошта бошам. ман барои худам интихоб кардам ки ман ягон вақт умрам ба ман дурӯғ намегӯям, на оилам ба, на фарзандам ба. ин беҳад зарур. ин ман ба ёрдам кард, ман ба хеле ёрдам кард. шумо интихоб кунед худатон. шашум, кадом соҳа ба ман бояд ки профессионал шавам? вақте ки одам таваллуд мешавад, мегӯям ки вай фалонче, зани фалонче духтарча таваллуд кардааст ё ки писарча таваллуд кардааст. ягон кас намегӯяд ки зани фалончи юриста таваллуд кардааст ё ки муаллима таваллуд кардааст ё ки духтура таваллуд кардааст. не,
мегӯям ки ё писарча таваллуд кардааст ё духтарча таваллуд кард. Не ки вақте ки инсон мемурад аз ин дунё мегузарад, мегӯянд ки духтур мурд, судия гузаштааст, адвокат мурдааст, ё ки мегӯянд ки директори совхоз мурдааст. То есть байни таваллуд шудану ҳамин вафот кардан дар ҳамин муддат инсон шахсияти худаш месозад. барои шумо бояд ки ҳамин савол ба ҷавоб диҳед ки шумо кадом соҳаба шумо профессионал шудан мехоҳед. Не ки ҳамон соҳаба шумо профессионали бақувват шавед. Ман вақте ки ба русӣ гап мезанам, як гапи хуб дорам ман. Станьте лучшим для кого-то, чем быть средним для всех. Нигоҳ кунед. Барои як кас беҳтарин шавед, чем мобайн барои ҳама. ҳамин барои як намуд одамо шумо бояд ки беҳтарин шавед. барои ҳамон шашум савол анамин. Кадом соҳаба ман профессионал шуда мехоҳам. мутахассиси бақувват шуда мехоҳам. ҳамон соҳа шумо барои худатон интихоб кунед. Шашум савол. Ҳамин какие мои жизненные ценности? Анакун тоҷикиш ба ин жизненные ценности ман ҳозир фикр кардам дар кор. Кадом қонунҳои ҳаёт барои ман, кадом арзишҳои ҳаёт барои ман қимат аст? Кадом арзишҳои ҳаёт барои ман дар ҳақиқат қимат аст ки ман ягон вақт виҷдонам намебардорад ки ҳамин арзишҳое ки худам ба интихоб кардагам ҳамуна шиканам, ҳамон ваъди худам кардаги худам ба ман аз ҳавай гузарам. шумо бояд ки барои худатон нависед якчанда. ман ҳамин арзишҳои ҳаёта ман 114 та навистагӣ. анавай ман ба шахсиятам ба ёрдам кард. ҳамчун шаҳрванд ман бояд чӣ кор кунам? ҳамчун падар барои фарзандон ман бояд чӣ хел инсон бошам? ман якташи мехонам шумо ба. ман мехел навистам ки ҳамчун падар ҳама шахси наздиктарин барои фарзандонам ман бояд ки ман шавам. барои ояндаи фарзандҳои ман ба ҷавобгар ҳаст на ҳукумат, на ҷамъият, на мактаб, на детский садик. ягон кас не. барои ояндаи фарзандҳои ман танҳо ман ҷавобгарам. агар ки фарзанди ман дилаша ба ман бовар карда, дилаша кушода гуфтан наметавад, ҳамон лаҳза ман ҳамчун падар, значит ман нереализованный. ҳамчун падар ман значит ҳамон мақсад ба расидагӣ не. худама ташаккул додагӣ не ҳамчун падар. ин як арзиш ки ман барои арзиши ҳаёт ҳамчун падар ман навистагӣ барои худам. ҳамчун шавҳар ман чӣ навистагӣ? арзиши ҳаёт, то есть қимати ҳаёт барои ман ҳамчун шавҳар. ман чӣ навистагӣ? Ягон вақт умрам ба ягон вақт я не буду вести тайный образ жизни от своей супруги. ягон вақт тамоми умрам ба ман бояд ки аз ҳамин оила ҳаёти дуруягӣ набарам. ин беҳад зарур. вақте ки шумо дарунатуну берунатун як хел шуд, вақте ки шумо дарунатун ин хел сиёҳ намешаду, дар даруни шумо ягон хел сирру асрор несту, ҳамаш дарун берун тоза, сафед, шумо тавоно мешед. баъд шумо инсон мешед. шумо гумон мекунед ки ману шумо инсонем? Не. хато мекунед. то охира ин савола ҷавоб мегум, баъд мебиём анами сухани гуфтагим ба. вот ҳафтум. кадом ҳафтума гуфтем ману шумо кадом арзишҳои ҳаёт барои ман қимат аст. ҳаштум. чӣ нишонаҳое ҳаст ки барои ман ки ман худам гум ки ман шахси духовни одамам, шахси худотарсам. чӣ нишонаҳо барои ман худам қарор мекунам ки ҳамин барои ман ҳамин нишонаи худотарсӣ бошаду нишонаҳои чӣ гум верующий одам, духовни одам, имондор. кадом нишонаҳо? барои худатон нависед. мумкин ки шумо менависед ки ман закотама метиҳам, мумкин менависед ки ман 5 вақт намозама мехонам, ё ки шумо нависед амон чиза.
من هر چیزی که یافتگیم حیاتم با پشت قرآن خواندنم یافتگی. هر چیزی که آبرویی که یافتگی، دولتی که یافتگی، مشهوری که شدگی، پشت قرآن خوانده همون به اطاعت کردن شدگی. قرآن این یک اینستروکسیون حیات است. خودتون خوانید و خودتون خوانید. دو همون خیل کنید. من هر روز یک سوره قرآن میخونم. ممکن که از زیاد از چندین سالا خودم خاطرم بنیست که من این سر کردم، نه که من هر روز یک سوره قرآن میخونم. یک تا رفیق من به مصلحت خوب داد، همون روزی که این مصلحت داد من کرده استودیم. قرآن به 25 تا امر شدگی است، 25 تا запрет. Запрет چی میگن؟ انا معنا باید که نکنی، ندازvolene. انا می 25 تا چیزش یافته نویسید. همون امر مثال گفتگی که نماز خون، 32 بار گفتگی نماز خون، رفته نمازت خون. 28 بار گفتگی زکات تی، رفته تی. خدمت پدر و مادر کن. اینم یک تا امر. همون چیز 25 تا. انا کو هر روز حیات به حرکت کرده همون امر گفتگیش تقوا کرده کردنگی. انا همون چیزی که من کردگی است، اون запрет من شدگیم. اوایو دست کش. دروغ نگو گفتگیم، دروغ نگو. نفست به نگاه کن گفتگیم، نفست پس کن. زنا نکن گفتگی نکن. دوزه نکن گفتگی نکن. چی چیزی که همونجا به گفتگی که نکن، اوای دست کشین اندر کن. من چی گفتنیم؟ همون کاری کنید که خداوند شما با گارانتی میتید موفق شدن. دقت. همون کاری کنید که حیاتتون با همون چیز بیارید که همین پروردگار شما با همون با گارانتی دادگی های. همون کاری که خداوند شما با چیگم گارانتی دادگی نیست نکنید. من سخت باور دارم که هر چیزی که در همین کلام شریف نوشتگی است و در حدیث های پیغمبر هست و چیز هست. صرف نظر ما اینو میفهمیم یا نه؟ برای همون برای خودتون وای کنید، قرار کرده انتخاب کنید چی برای شما نشانه های ایمانتون هست. وقتی که میگید که من خدا ترسم، من این آدم میگه من خدا ترسم، نه که کارهای خطا کردنه. وای آدم میگه من خدا ترسم، نه که اینش میگه مسلمانم و هم میگه مسلمانم، نه که رفتار این دیگه، رفتار وای دیگه، حیات سیومش تماما دیگه. شما برای خودتون قبول کنید. من میخوام بگم که نه همه انسانایی که مسجد میرن و یا حیاتشون با استفاده میبرن همه چیزی که در مسجد میگن. نه همه انسانایی که ریش دارن قرآن با گفتگیش میکنن. برای همون شما برای خودتون انتخاب کنید. غیبت دیگران نکنید. خودتون انتخاب کنید. هر کی گورش جدا. نگوید که ای خیلی ملاها چیکار کرد، ای وای شما وای یگون وقت غیبت دیگران نکنید. چون که خود ما همه قدر گناه داریم، همه قدر مشکلی خودمون زیاد است که پرابلم خودمون، غربت خودمون، زندگی خودمون، همه قدر پرابلم بسیاره که سخن دیگران نگویید، گپ دیگران نگویید، گوش نکنید. اگر که فهمیدید که کسی این گپ زده است مانده روید، صحبت نکنید، خیز روید. از همون صحبتی که دلنشین نیست برای شما این دنیاتون یا آخرتون به یاردم نمیکنه، خسته روید، گوش نکنید. نهم سوالی که شما با خودتون بتین، چه خیل حیات من به سر بردن میخواهم؟ چه خیل حیات شیرین؟ حیات چه خیل образ چه خیل حیات من به سر بردن میخواهم؟ اینه не جواب башете. А хамақинаш амин. Какой образ жизни я буду вести? این беҳад қин. одами дуруя нашавед. чунки که شما هر соҳа ба кор мекунед، هر профессия шумо, направление шумо ҳар хел одамо талаб мекунад. хамелеон нашавед. шахси бадкина нашавед. ранги мисол чӣ хел образ мебурад? баъзе одамо ранги ҳамин мор ҳай, мор барин ҳай. баъзе одамо заҳрдор, ҳамин заҳраша то назанад намемонад.
баъзе одамо ҳамин хел характер, ҳамин хел образ ҳаёт бурда истодааст ки ҳамин як некӣ мекунад ба таънату мекунад, бо таъна мекунад некӣ кардагиша. ин хели одамо хеле бисёра. барои ҳамун чӣ хел ҳаёт шумо мехоҳед ки аз сар гузронед, ба сар баред? ина фаҳмидантун дар кор. даҳум саволе ки шумо бояд худтон бадид, ҳама қиматтарин, қиимтарин саволе ки шумо ба ёрдам мекунед, даҳумаш чиз баъд аз сари худатон шумо дар ин дунё монданӣ ҳастед? баъд аз сари шумо чӣ мемонад дар ин дунё аз шумо? чӣ монданӣ ҳастед? баъд аз сари худатон чӣ монданӣ ҳастед дар ин дунё? чанд сол пеш аз ин ман барои худам қарор кардагӣ аз болои ҳавай шуда кор карда истодиам. мана худи шаби хобам ба бедор кунед, ман мегум шумо ба ин ман ба хеле ёрдам мекунад доимо кор кардан ба, ёрдам мекунад доимо меҳнат кардан ба. ман навистам чӣ мехоҳам баъд аз сари худам мондан. ман мегум шумо ба мумкин ки умрам расад, ман ин чизҳоро мекунам, мумкин ки умрам нарасад, худо медонад. не ки то рӯзе ки ман зинда ҳастам зато ҳаёти ширин мебарӣ, зато кардагиҳои ман мемонад. ман мегум шумо ба ман чӣ мехоҳам ки баъд аз сарам монам. иншоаллоҳ парвардигор аввалу охир худо ман ба мадад кунад. ҳозир ман дафтарам мехоҳам шумо нишон диҳам. ман бисёр чизҳо менависам, дафтарам ба бошад дар кор. ҳамин агар кам дафтарам ҳаминҷа бошад нишон метам шумо ба, агар ҳамин дафтар ба бошад ана инҷа ба навистагия дидед. ҳозир ман нишон метам шумо ба ана инҷа ба сар мешад иншоаллоҳ гуфта дидед. якумаш ба менависам иншоаллоҳ, баъд навистар мегирам. ин бисёр ман ба ёрдам мекунад. шумо бояд нависед. ман шумо мегум 12 чизе ки мехоҳам баъд аз сари ман монданаш. ҳар боре ки ман ба мушкилиҳо мебиёд, ман хотирам ба ҳамин чиза мебиёрам. ин ман ба қувват метиҳад ки ин мушкилия пас сар кунам. шумо гум мекунед ки ман ба проблема нест, шумо гум мекунед ки шумо ба проблема ҳаст, ман ба не. сахт хато мекунед. ҳар як инсон ба проблема ҳамон размери худаш қаттия. ман мисол гӯям, агар даромади шумо $500 буд, проблеми шумо дар ҳамон уровни $500. агар даромади шумо $100,000 буд, проблеми шумо дар уровни $100,000. агар шумо даромадатон як сол ба $1 миллион зиёд бошад, проблеми шумо аз $1 миллион зиёд аст, 2-3 баробар. шумо гумон мекунед ки дар ин дунё одами бепроблема нест, фақат шумо ба қинай. не, проблемаҳое ки ман ба ҳай мумкин шумо набоша ҳаётатон ба. не ки анон проблема ҳал карда решение ва ёфта ҳал карда рафтан мегирем пеш ба. ақиба намерем. ман шумо мегум 12 чизе ки ман мехоҳам ки ба дастарам монам. мумкин ки шумо ба мумкин ин як вай мешад, чӣ гум, як искра пайдо мекунад, як ангура дида ранг мезана, мегум ки даст вам хороши мотиватсия мумкин. якумин чизе ки ман мехоҳам мондан ба дастари худам 15 фарзанд. 15 фарзанди нақс тарбия кардагӣ мехоҳам монам. дуюм, ман мехоҳам ки 100 маркази омӯзишӣ сохта бад баравам ин дунё. 100 маркази омӯзишӣ. сеюм, ман мехоҳам ки 100 шогирдама бо ёрдами худованд иншоалло то миллионера бароварда, миллионер тайёр карда бад барафтан. ин 100 шогирди ман миллионер шад ва ҳазорҳо ҷои кор сохта хизмат мекунад халқ ба. чорум, 50 китоб мехоҳам монам. баъд аз ман барафтан вай китобҳо кор кунад барои инсоният. 2 филм мехоҳам монам баъд аз сари худам. ин филмҳо якташа уже кардам, дуюмаша худо хад ман орзу дорам ки Голливуд ба мекунам. иншоалло як рӯз мешад. ҳозирнаш тирамоҳ ба филм наставник меборад, иншоалло моҳои октябр, ахирои сентябр, октябр ба тамоми кинотеатрҳо ба мо ҳаракат кардем ки дар территорияи СССР ҳами ҷо барод. ҳар кун насибҳомо чӣ бошад. ин коронавирус шуд. меҳнат карда истодем. ман мехоҳам ки ақаллан 100 бачае ки ҳамин ҳақиқатан худододаги ҳунарманд аст, талант дорад, талант не ки шароит надорад ки хонад. ҳамин хел бачаҳо ёфта за граница ҳисоби худам хонондан. ҳозираш ба 6-мин ҳафта уже ҳаст. бо далшиш ман ба сарфи назар вай инсон чӣ кор карда истод. мумкин якташ инженер аст, якташ духтура, якташ мумкин программист аст, якти дигаш мумкин вай. чибак ман гумон мекунам ки касбе ки баъзе одамое ки худо додага ва дастгирӣ кунидага вай миллионҳо одамо ба фоидаш мерасад. миллионҳо одамо ба.
мумкин ки ҳамин касба дастгирӣ кардан ба ҳамагӣ шумо ба 3000 5000 ё 10000 ё 20000 ё 50000 доллар мерад. не ки ҳамагӣ пулаин. ин пул ҳичи нест. Это всего лишь деньги. Не ки агар шумо як бача дастгирӣ карда, як кадри бақуввата дастгирӣ карда шахсият созед, ва шумо представ мекунед ки шумо ҳамин камакак пул қати тақдири инсон дига шуд. шумо мефаҳмед? як умри вай дига хел мегузарад. вай тамоман ягала баъд аз худаш бо ягала никоҳ мекунад. ина беҳад фаҳмидан дар кор. ҳаме чӣ ба ҳархела савобият будааст. ман ҳамин рӯз фаҳмидам ки агар каса шумо гӯшина сер кунед ин сабоб аст. неки сабобияташ то шаба рӯз агар рӯзона ҳавая ишкамаш ба хӯрокатед то бегоҳия. бегоҳӣ ба уже вай бо гӯшина мешавад. баъзе савобият ҳаст ки мана мисол гӯем як роҳа кунед вай роҳ 20 сол 30 сол одамо мерад мебиёд сабобияташ рафтан мегирад шумо ба 20 сол 30 сол. як дарахташ шунед 15-20 сол сабобияташ шумо мерасад. неки як инсона тарбия кунед илм тиед ҳазорҳо сол шумо меморед мебуравед вай инсон як некӣ мекунад. чӣ қадре ки номаи амоли вай ба некӣ нависад амон фариштагон шумо ба менависад ҳамин чиза чунки ки шумо сабабгори ҳамин будед. мумкин ки ин инсон бо як инсони дига ёд дод, бо вай як инсони дига ёд дод, бо вай як инсони дига. ана нигоҳ кунед шумо мурда бурафтед неки ҳазорҳо одамо некӣ мекунад. нигоҳ кунед ваё якдигараш некӣ карда бурафтан мегирад, хайрот кардан мегирад. номаи амоли шумо некӣ бурафтан мегирад. тани шумо мурд, тани шумо нест, таги шумо мурда бурафт. неки инсонигарияти шумо намемурад, шахсияти шумо намемурад то рӯзи қиёмата. барои ҳамон ақаллан камакак ҳаракат карда одам шуда бад мурдан дар кор. одам шуда бад рафтан дар кор дунё. ақаллан успед кардан дар кор ки одам шавӣ. чунки вақте ки шумо ин дунё рафтед мо ҳама гуноҳ бисёр мекунем, хатои бисёр мекунем. мо фаришта нестем. неки анамон некие ки мо як кас ба ёд додем вай некӣ кардан гирад вай мо ба фоида шумодан мегирад. ин қоида шавед. барои ҳамон ин беҳад зарур. ман шумо нақл карда ҳастам ҳаёти худам. шумо ҳаёти худатон вибор мекунед. ана ҳамин хел чӣ ана кун ман мехоҳам ки бо ёрдами худованд албатта 100 компания созам. 100 компания ки даромаддор бошад. ман мехоҳам ки ба дастари ман 1 миллион дарахт монад. ҳар як чизе ки ман шумо ба гуфта истодиам ҳамино ман карда истодиам. уже 140,000 дарахт ман шинондам. худо хоҳад мумкин 1 миллионам мегузарад аста. ман мехоҳам ки ба ёрдами худованд ақалла як чанда гейс сохта баъд буравам дар Тоҷикистон. ҳамин бизнесу ман сохта истам ки даромад кунам ки як чанда гейс сохта монам. чунки гейс ояндаи халқи мо аст. иқтисодиёти мо ба пеш бардоштан дар кор. ҳамин хеле мақсадҳои асосӣ ман ҳамин. барои ман кор карда меҳнат карда мегирам. мана бисёр шогирдҳо мегӯянд ту шумо қимали меҳнат мекунед монда намешед. не агар шумо ҳамон чизе ки худованд дар дилатон меҳр андохтага кунед монда намешед. дили нияти поқ қатӣ кунед монда намешед. ин қоидаш ҳамин. дили нияти поқ қатӣ кунед ягон вақт монда намешед. бовар кунед ин гапам роста. ман камакак шумо ба ҳаёти худам нақл кардам. неки ман мехоҳам ки шумо фаҳмед ки ҳамон чизе ки ман дарс метиҳам ҳамон чизе ман мекунам. ман ягон вақт аз кадом китоб хонда нақл намекунам. ман ҳамон чизе меомӯзонам. шогирдон бояд дарс метиҳам ки ҳаёти худам ба ҳамон чи ҳаст. имрӯз яке аз рӯзҳои хушбахтарини ман буд. администрация, включите чат, пожалуйста. Отпускайте чат, пусть чат работает. Администрация. Имрӯз яке аз рӯзҳои беҳтарини умри ман буд. Чӣ ба? имрӯз боғи суперинтенсивие ки ман кардаги ҳастам дар ноҳияи Спетамин ва гармхонае ки кардаги ҳастам президентам омадаги буданд. ҷаноби олия. хеле хуб шуд. ман ҳамин рӯз бо асари нав дараҷаи олиш қатъи чӣ гум бо бовари комил пайдо кардам ки ҳақиқатан ба ҳамин президенти мо ҳам соҳибкора дастгирӣ кардананд, ҳам мардуми сағиру ятиму ғариба дастгирӣ карда истоданд, ҳамин одамо дастгирӣ карда истоданд.
гапи бегуна ё гапи кӯча ба наретон. Ман ҳамин имрӯз бо аз сари худам гузарондам. Имрӯз мо кушодашавии вай будан, ман нав оби ҳамон қатравиша сар додам ба президента мо омадаги будан ҷаноби олӣ. Шумо ахотир набароред. Ман доимо шумо мегӯм, ватанамо обод карданамо дар кор. Шумо гапҳои ҳар ки ба наред, гапҳои мардуми кӯчагӣ ба нараведон. Ман бо мегӯм, аз падару модарам пул намондааст. Ман ягон хештабори мансабдор надорам. Ягон фақат ман такя ба худованд карда меҳнати ҳалол мекунам. Меҳнати ҳалол кунед, шумо азизед. Меҳнати ҳалол кунед, шумо ба худованд медиҳад. ҳама чиза болои қонун кунед. ҳамаша болои қонун кунед. аз қонун нагурезед. коратон пеш мерад. ман ҳамин рӯз боз як бори дигар сидқан ин чизо боз сахттар убедица кардам. барои ҳамон фаҳмедон, ман чандта пешниҳодам ки буд президента мо сахт дастгирӣ кардан. чунки вай чизо ман барои худам намекунам, барои халқам ай, барои ватанам ай. барои ҳамон мо ҳамамо карданамо дар кор бача. мумкин ки ягон те шумо телевизор боз ахбор ба дидагӣ бошедон. мумкин ки ягон те шумо вай ба дидагӣ бошед. телевизор ба ягон тотон ҳозир дидетон ме ахбор ба ме телевизор ба ҳозир телевизорро бо рафта истодаст ку ахборото ба. ё ки ҳамин мардуме ки имрӯз дарс ба шиштагиак бисёротон аз двая ғарибиҳо мусофирӣ не ҳозир ҳамин имрӯз телевизору ахбору ягонтон тамошо накардедоме. Не ютуб ба не телевизион ба якум канал канали Тоҷикистон ба. барои ман обязательно бинетон, тамошо кунетон. барои ҳамон ҳар чизе ки ман мегӯм кунетон. анакун маслиҳати ахроне ки имрӯз метиҳам як чи аст. маслиҳати асосие ки имрӯз метиҳам, шумо хотир набароред ки ҳар як инсон 24 соат вақт дорад дар як сутка. ҳама инсон 24 соат вақт дорад. зиёд вақт надорад. шумо ҳам 24 соат вақт доред. олим ҳам 24 соат вақт дорад. фаҳмиданед? ҳама инсон 24 соат вақт дорад. шумо ина дар хотиратон доред. шумо ҳама вақт 24 соат вақт доред. айн зиёд не. анами 24 соат вақтатона дар чӣ сарф мекунед, ҳаётатон ҳамон хел шуда мебаравад. барои ҳаракат кунед ки як минути умратона ҳамтун сарф накунед. як минуташа. сета савол ба ҷавоб медиҳам. ин саволат хато Анварҷон. видео канал ба сахранин мешавад, шумо дидан метавонед. ҳамин канал ба видео сахранин мешавад. фақат саволи дуруст нависедон бачаҳо. саволе ки шумо манфиаташ мерасад. саволе ки шумо ба дар ҳақиқат ягон фоида мебиёрад. ана саволи хуб инҷа барои саршавии кора мо аз банк сар гирифта кор кунем чӣ маслиҳат медиҳед? идеаҳо ҳасту пул нест. Не бародари азизам. агар ки шумо ҳамту идея дореду ягон фикр дореду, не ки ҳозир пул надоред, барои сар кардани кор ягон вақт қарз гирифта сар накунед. ягон вақт кредит гирифта сар накунед. тем более аз банк гирифтан вообще мумкин не. чунки шумо намедонед ки ин маҳсулот ба фурӯш мерава ё не. як дуюмаш шумо худатон ҳамон таҷриба надоред. ҳозир ин дар уровни фикратон просто идея ҳаст. сеюм команда сохта метавонед наметавонед, ин худатон аниқ не. вай не ки вақте ки банк гирифтед вай процент рафтан мегирад. фаҳмидед? вай проблемаш хеле бисёр. панҷум система сохта метавонед наметавонед, ин это вопрос. барамон ягон вақт қарз гирифта, тем более кредит гирифта бизнеса сар накунед. камакак пул ҷамъ кунеду худатон сар карда камакак кунед. камакак пуст небольшой. баъд партнёра мегиред ё инвестора мегиред, нишон метавонед мегиред, ман ҳамиқа кардам. агар ҳамина ту пул вложи кунӣ 10 баробар зиёд кардан метавонам. мана мисол, ман чӣ хел бизнесума сохтагӣ? якта магазин кардаги пули худам ба, баъд сони партнёра даъват кардаму 20 сита кардам. анакун якта ресторан кардаги, акун партнёра мегирам 20 сита 50 та мекунам. барои ҳамон аввал якташа мекунед, худатон ҳамаи хатоя мебинед,
шумо фаҳмидантун дар кор ки ҳамин кори кардан пул мебиёрад ё не? аз ҳама бизнеси хуб дар ватан чӣ маслиҳат медиҳад? Дар ватан бизнесҳои дар оянда хеле хуб мешудагӣ ин чизе ки ҳамон маҳсулоти табиӣ кунед, то есть натуральни продуксия, истеҳсоли натуральни продуксия қати кор кунед, любой ки шумо дар оянда як 50 соли оянда ба бизнесатон пеш мебаравад. Камакакам бошад сехи коркарди мисол мева айме, фрукти айме, чизе ки бошад ҳеҷ наметавонӣ кардан 20-30 дарахт-шинон. Агар ҳеҷ кардан наметавонӣ, не ки он технология пеши қати не. Он технология пеши қати аз 100 гектар 50 тон мегирифтед. Ҳозир 1 гектар 50 тон 70 тон гирифта меша, агар ки дуруст кор кардан тоед. Шумо гуфтед ки реклама дар дарсҳои ман нест. Барои чӣ дар ин канал ҳаст ку? Чӣ? Ман гуфтагим ки шумо реклама накунедтун. Канал реклама кунад, дарсҳои мана мекунад, китобҳои мана мемонад, меҳнатҳои моя мегӯд. Ана барои ҳамун пеш аз савол метитун фикр карда баъд саволатитун бачаҳо. Ҳозир ман ина дорам ки ина ҳамаш бисёр давида бурафт, ман хондан натуистам. Команда ҳаст, идея кор кардааст, фақат система нест. А банк гирам меша? Не. Системам наладан мекунед, баъд мегиред. Чубаки банк ба қарз гирифтед, процентҳои мо калон, особенно та Тоҷикистон боша процентҳо калон. Бозор постоянно аз берун ворид шуда истодааст. Доллар ба мехаред, пул кор мекунед, пули внутренни валюта қати қиинтар. Аввал система соз, баъд кредитаги бачам. Дар кадом бизнес дар Тоҷикистон инкишоф меёбед? Ман гуфтам, мана нигоҳ кунед, ҳамин рӯз ман дар вохӯрии президент будам, маҷлис ба 4 соат мо шистем. Як моҳа вая талаботе ё як солаш бошад, як моҳа хотирам буна 100,000 тонн мурғи гӯшти мурғ ба. Ҳамин 100,000 тонн таги 20,000 ба фикрам худи Тоҷикистон таъмин карда. 80,000 берун дар омада истодааст. Биё якта птица фабрика кунедтун, а хунатун сар кунед камакак, равған, ҳамин чизо. Худи картушка нақс содетун ақалан халқа мо бошавад. خیلی بسیار چیزاست که پول بسیار هم طلب نمیکنند، فقط مهنت کردن در کار. آزه کامنده وات کنی کجا شدین؟ آزه سلام استاد 200,000 روبل قرض گرفتم وای بچه میگه با میتی من میگم بقا گیرم. اگر گرفتگی باشی پول بچم نه که همون بقا گرفته تربیت کرده فروختن توی روسیه با این خیلی خوب میشه. من شما به میگم برای بقا گرفته فروختن اگر کدومت که در روسیه زندگی میکنی، من یک تا کیس نقل میکنم، یک تجربه که کنسولتاسیا دادم، یک تا بچه تاجیک خودم در همین از نوکوزنیتسک با و بچه چیکار کردگی؟ آن همین 6,000 سومی با 6,000 سومی با گوساله گرفتگی. بقا نه گوساله گرفتگی 6,000 سومانی با 6,000 روبل. 6,000 روبل همون 3 روزه 5 روزه میفروشن گرفتگی. همین از میگم 10 تاش گرفتگی، 10 تاش 60,000 با گرفتگی. 60,000 روبل 10 تاش گرفته کار کرده. همین 10 تا گوساله گرفته 40,000 روبل با شیر خریده است برای و گوساله که و خوردن در کار. در همین مدتی و 40,000 روبل با شیر و رسخت کردگی. آبشم شیرش بعد خوراکای و دادگش 1.5 سال بونی کردگی. نگاه کنید 6,000 سوم روسی خریدگی گوساله. انا کن 10 تا گوساله 60,000 با. انا بعد 40,000 با شیر گرفته 100,000 30,000 می چند پول دیگه با نزدیکتر 130,000 دیگه با 130,000 دیگه با خوراک دادگی در بین 1.5 سال. بعد همین 10 تا بقا حساب کرده بودم یک تاش 110-112,000 فروختگی، بعضش 80 فروختگی، 80 تا 110 فروختگی. آبش ما سردی گرفته بودیم چند پول من پول حساب کرده بودم همون پیش خودش با همین 230,000 رسخت کردگی 1.5 سال پس 850,000 فروختگی. انا کو خودتون حساب کرده برید 230,000 مینوس کنید، من آخر خورد و خوراک خودش نمینوس کنید، مثلا نمیدونم یک قسم دیگه 500,000 موندگی 10 تا همین گوساله. من این کارا کن بچم، پولی کمک قطعه 10 تا کردی یک بار دیدی فهمیدی بعد 50 تا کن 100 تا کن. وقتی که دو بار یک بار کردی 10 تا 20 تا 30 تا 2 تا پارتنر گیرو گو که تو من با 10 تا بقا خریدتی نصف پولش تو با اینش گو که تو 10 تا بقا خرید من باتی نصف پولش تو از گوساله خریدتی اینش وقت 10 گوساله با اینش قطعه پارتنر 10 گوساله واش قطعه 15 گوساله اینش قطعه 30 گوساله اینش قطعه пожалуйста у тебя есть 500 تا گوساله کن فروش. یگان قینش نیست بچه‌ها. یک سوال دیگه جواب میدم تمام. با بچه‌های 17-18 ساله چی مسئله میتید؟ هنر آموزید.
ба бачаҳои 17-18 сола маслиҳатам ҳаме ки бисёртар вақтата эконом кун, китоб хон. Китоб бисёртар хону, ҳунар омӯз. Як направление выбор кунед худатон ба чамо, ҳамон направление дур ба нарав. Ҳамон як направление илм омӯз корат пеш мебаравад Худо хоҳад. О, ин саволборо шумо успен накардастем бачаҳо. Ҳозир устод, ман бизнес партнёр дорам. Ҳозир сумдор шидам, мехоҳам танҳо кор кунам. Муҳаммадҷон, аввал ба бизнес партнёр қати кор кардӣ, пулдор шудӣ, аку мехоҳӣ танҳо кор кунӣ. Ин кора нағз не бачам. Шумо лӯши ҳавая инкишоф тиетон, осунтон мешавад. Мана нигоҳ кун бачам. Ман 24 та бизнесам аст. Ами 24 та бизнесами қати ман будаги, ҳозир якта бизнесам ба 404 та магазин дорем мо. Ҳамин 404 та магазин мана метавонам ки вай партнёрам мумкин ма 202 та шетиги ман 202 худам мегирам, худам мекунам. Неки ин беақлигаре. Агуҷо ҳамин бизнес ҳаме қаба буромад. Айсо партнёр қати якҷоя кор кардан. Партнёр қати кор куну, туғри кор кун, тоза кор кун, корат ба баракат мешавад. Бо якти дигар ҷавоб метиҳем, баъд тамом. Барои кушодани федеральный сет франшиза кредит гирифтан мумкин ме? Не бачам. Не. Аввал ба наги, вай франшиза хариди адно. Неки ва ту кардан метои, наметои, инам аниқ не. Ман франшиза худам фурӯхта истодам, худам медонам франшиза. Ман сохтаги чандин шогирдомо упаковат кардаги бизнесаш франшиза ман кардаги. Барои ҳамон наги. Идея ба кредит наги ягон вақт. Ман пештартар бисёр халқамо мегуфтам ки китобо хонетон, ин хел бизнес кунед, вай хел бизнес кунед. Чунки медидам, ман худам ки инҷиба ки набудам, доимо ки инҷиба набудам, барое ки шумо бизнеса кунед ва бизнеса контрол кардан дар кор. Бизнес ҳамтун ман мехоҳам ки бизнес мешавам, гуфтам ман бизнес намешавад, ё ки ман орзу дорам ки бизнес ман даромад тиҳад, гуфтам ин хело бизнес намешавад. Бизнес ҳама вақт аз шумо требовать мекунад ки шумо ва контрол кунед. Агар вай контролаш дуруст набошад, система налажен набошад, продукт правильный набошад, кор пеш намерад. То ба ҳамин рӯза ман Тоҷикистон росте гап, то ба ҳамин соли 2019 то соли 2019 ман стратегиям дига хел буд. Чӣ хел стратегия доштам ман? Аз 2008 ман мерафтам, дарс медодам. Бизнесома дар дига давлатҳо сохтам. Дар дига давлатҳо сохтам, чунки ҳам иқтисодиёти во пешрафтагӣ буд, ҳам осонтар кардан буд бизнес шуд он тарафоба. Баъд ҳам обороти пул тезтар буд. Обороти пул маржа нағз буд, обороти пул нағзтар буд и так далее. Баъд ман доимо ки вай тарафоба мегардам, ҳам кадр ёфтан осонтар буд. Баъд ана технология буд. Бисёр чизош ба мисол унҷа ба муҳит ки осонтар буд. Ман аввал унҷо ба кардам, не ки ҳар боре меомадам Тоҷикистон мегуфтам ки инҷа бизнес кунед. Не ки ман медонистам ки ҳамон пулама, ман мисол агар ки ман ҳамон $100,000, $500,000 ё ки $1 миллион, агар ки ман ҳамина дар Тоҷикистон вложить мекардам, соли гапам 2010, 11, 12, мисол ё 13, ҳамон отдачаш намешуд, ҳамон возврат, ҳамон хел рентабельносташ ҳамон хел намебаромад. Барои ман чӣ хел стратегия доштам пештар? Аз сабабе ки худам доимо инҷа ба ки набудам, ман стратегиям ҳамин хел буд ки аввал ман меёбам, вай ба гӯям Тоҷикистон меёбам бачаҳое ки ҳавасманд аст, бачаҳое ки мехоҳад ки дар ҳақиқат бизнес кунад, баъд неки камутум карда истодааст. Дост ман ҳаст ку бачаҳое ки бизнес мекунад, анакун бизнесаш шуда истодааст, бизнес прибыльный, идеяш востребований, неки пулаш намерасад ки расширяться кунад, ё ки залог надорад ки кредит гирад, ё ки банк наметиҳадаш кредит, ё ки ҳамин хел. Ман гуфтам аввал якум стратегия ман ҳамин хел буд. Ман гуфтам ҳамин хел бачаҳо меёбам, ҳамроҳи ҳамон, то есть ман инвестиция мекунам бизнеси вайба, зато ҳам вайба осун, ҳам манба. Ман дар давлатҳои бегуна бизнеса месозам, а онҷи пул бисёртар овардан метавонам. Анакун ин бача бошад, ин дар бозори дарунӣ бизнеса сохта пеш ба рафтан мегирад. Зато ман ин тарафаша мебинам, вай бошад ин тарафаша бизнеса. Не ки ин стратегия ман кор накард, намедонам ман ё ки ман партнёрро хато выборат кардам, ё ки ҳам вақт ман таҷрибаи корим кам буд, ё ки ана гӯям бозорамо тайёр набуд. Ман бисёр касо қати 5-6 кас қати кор кардам, ҳамин ягон проект дилангим барин нашуд рости гап. Мана мисол якта микродепозитная организация вложить кардам, хостам ки ҳамин аста-аста банк ба табдил тиҳам ки баъд дига проектҳо ба осонтар шавад. Рости гап таги 1 миллион бой додам, 840,000 ман бой додам, нашуд. Чунки ҳамин ё ки мардуми мо тайёр набуд партнёри ба.
На самом деле партнёри ба осон аст кор кардан, чем тоқа кор кардан. Ана дуюмеш ки вай ба вложит кардам завод ба переработка вай ба фрукти, манин зардолу вай ба ашт ба. Ҳамон қатиям то кор кардем, то кор накардем, то шуд кор, то не. Ошим ахир охираш ҷудо шудем. Боғ кардем ашт ба 240 чанд гектар боғ кардем, баъд бо ҷудо шудем. Мана мисол 140 чандташа ман гирифтам, 100 чандташа вай одам гирифт, ҳамин хеле ҷудо шудем. Ман намегӯям ки боғ ба зарар кардам ман ё вай ба не, худо ба шукр ҳамон боғ по крайней мере ман ба монд. Не ки завод ба мо маҷбур шудем бо ҷудо шудем. Аксе ки намедонам чӣ хел ки ҳамин хел нашуд. Ана дар хуҷанд ман домсозӣ кардем. Инам дилангим не, он чизе ки ман мехостам не. Рост дигам. Ёвон ба заводи равған аст, унҷо бам инвеститсия кардам. Ако ман дидам ки во грани банкротства будан, банк вай ба еберери ба кредит калон, ана ако ва хостам ки дастгирӣ кунам, бахад ман ба Евразийский банк реконструксия ва ман наоборот идеои ман сахт қабул кардам, бе як ҷое кор мекунем. 2017 буд, 16 буд ба фикрам 17. Ана ҳамин пули худам ба зур кашида гирифтам, ҳозир бозам як қисмаш нагирифтам. То есть ҳамон стратегия ман кор накард. Стратегия ки ман мехостам ки бизнеси дигаро ба пул мемонам, бо як бизнес дига ба вложит кардам, угольни шахта ба ваём хо неки ва пули мана гардонда додан, як сол пасаша вай, ну не то. Як дута угольни шахта буд, якташ дига ба чӯ буд, ҳозир ваём пула гардонда догишни 3 сол 4 сол шуд. Мақсади гапи ман чи? Ҳамин стратегия кор накард. Хотя ман мегуфтам бачаҳо ки ҳамин хел, ё ки ман опытный инвестор набудам, ё ки партнёрро то выбрат мекардам, ё ки ман контрол кардан натонистам. Не ки аҳама ваш ки ба назарам ки контрол кардан натонистам. Ман ки дурба будам меомадам, хай коғаз ман ба нишон метиҳад, не ки ва коғазе ки нишон метиҳад, коғаз ба чизе ки хоҳед, коғаз нависта мешад ку ман успеҳ намекардам ки аз дарунаш ҳамин чиза проверка карда бинам. Баъд хулоса ба омадам ки не дига ман ин кора намекунам. Ҳамин хулоса ба омадам соли гузашта моҳи январ 2019 ман полни хулоса ба омадам ки дига ман бизнесума танҳо худам месозам дар Тоҷикистон. Ман гуфтам худам месозам, ба нишон метиҳам, худам месозам, ба нишон метиҳам. Ана худо ба шукр дар байни 3 моҳ ма ҳамин гармхонае ки дасти писбадем ҳамин мо сохтем команда муқатти моҳи май сар кардем. Ахири май ман 1 июн буд, 31 май ё 1 июн рафта ҳамонҷо ба худам 1 ваяша рехтам. Амон чи гум тумба ваяша бетонаша ман ароба қати овардам, худам 1 бисмилла гуфта худам рехтам, будам ҳамонҷо ба август ба уже мо тамом кардем. 15 сентябр ба уже шинондем. Мана имрӯз президентам омада дидан чашми худашон қати як кушодагиша будан, як галавай шуд. Хеле хуб шуд. Ман акун боғҳо интенсивӣ карда истодем дар Тоҷикистон. Худам ба кадом мақсад? Ман ин чизҳо барои чӣ карда истодем? Теплицам технологияи беҳтарин қати сохта истодем ки баъд ина худо ба ёрдами худованд тамоми бачаи бизнесмени ки аз Тоҷикистон хоҳад ки омӯзад биёд мо ёд метиҳем. Мо ёд метиҳем, технология ёд метиҳем, даже дар кор шояд ёрдам мекунем. Рафта инҷо проблемашам бисёр, росте гап, ёд метиҳем, ёрдам мекунем. Ана вашам бошад боғи супер интенсивиам ва ман тухмаша аз тоз наҳолоша, як сорташ американский, як сорташ австралийский, ҳамин аз дига Давлатов овардем. Росте гап қима заминои бекорие ки ҳамин вай хофтидага будан, заминои вай корам не, ман заминои бекора гирифта кардага, ҳамин супер интенсивия, як заминое ки агар дига бошед краи ҳамон ҷарроба вай буд пештатар лесопласт мекардан, ҳозир ва бурида партофтаги ҳамин решаҳои калон мондаги ман ин хеле як замини обшин партовия гирифта ҳамин хеле обод карда соз кардем мо. Ана баъд 50 таги 60 гектар, мумкин 54 бурод, мумкин 56 гектар бурод бо қумсангиро боғ кардем, боғи вай писта, бодом, ҳамин сол кардагим. Ҳамин мегӯям тун ку 2019 ман қарор кардам ки ҳамин бизнесума худам месозам. Инҷо ба команда сохтем, баъд 1 сол ба ҳамаша карда истодем. Оянда ба ман хел мекунем. Худо хад ман ниятҳои калон дорем дар Тоҷикистон. Ман камаш ба нашад 20-30 бизнес мекунам ман дар Тоҷикистон иншоалло. Ин стратегия кор дод. 1 сол ба худам шито фикр карда буромадам ки дар Тоҷикистон бизнеса сахт худатон контрол мекунед, баъд мешавад. Дига хеле гахти намешавад. Контрол бизнеса беҳад чизи вазнин. Контрол, командная работа, контрол и основной чи. Контрол.
چی قایی که شما با گام نزند کسی وای خدا ترس است وای نماز خون است این بیزنس به این کارو با وای نتید چی گم слишком не надейтесь на это бизнес ба ин коро намешад бизнес ба контрол баъд худо баракаша метиҳад баъд кортун пеш мерад худо хад иншоалло ман ҳозир ин барномае ки ҳозир далши манин вай ба мебинед ҳозир манин ролик ба анамин имрӯз рӯзи 25 март президентам омада будан ҳамин боғи мо ба ҳозир манам худатун мебинед чашми худатун хати ҳамин бизнесо чӣ хел ҳаст ин фақат суперинтенсиви ин гармхона анбоҳҳои пистои ва шинҷибе нест бо дигар корхонаҳо мекунем як сол пас дига ман бо анча бизнесҳо мекунем худо хоҳад барои ҳамон ман орзу мекунам ки ҳар як шаҳрванди тоҷикистоне ки аз тоҷикистон буромада рафтагӣ аст ақалла омода ҳамин камак як ҷои кореам сохта бобура ақаллан 10 дарахт омода шинонетон ақаллан ҳамин додару хоҳари худ ба як ҷои кор сохта бояд рафтан дар кор манам пештартар хешту борам ба пул медодам ҳар боре ки воба пул дар кор мешуд ман дастошумо пул медодам ман гумон мекардам ки ман ёрдам карда истодам ман гумон мекардам ки ин хубия як муҳтоҷиша бурдам мушкилиша буровардам ва баъд фаҳмидам шумо пул қати ягон кас ба ёрдам кардан наметавед саҳаре метиҳед як ҳафта пас вай бо проблемаш гум намешавад бо ин проблемаш ҳал шуд бо як проблеми дигаша ҳаёт ба шумо пул қати ягон кас ба ёрдам кардан наметавед барои ҳама худо гӯяд ки ҳар кас ба худо худаш батиҳад алакун ман дига стратегия пештартар хештаборам ба мехел як бор небор пул дода мегаштам ё рафиқам ба ман ҳама фикра дига кардагӣ акон стратегия ман тамоман дига ҳар як хештабора ёфта тоест диққат карда ман мебинам чӣ фаҳмишашай ҳамон фаҳмишаш ба аста бизнес сохта метиҳам ҳозир ман мехел кардагӣ шуда истодааст худо бошуд кор работает ҳамин стратегия результати хуб дод худо хоҳад дар байни як сол ман гумон мекунам хеле результати хуб чунки ман гармхонае ки ман сохта дар тоҷикистон ҳамин технология якум бор мо карда истодем боғе ки супер интенсивие ки мо кардагем дар тоҷикистон якумай ин хеле хубай ман гумон мекунам ки натиҷаи хубай барои ҳамватанои азиз ба гапи беруно наред гапи кӯчақати наред вақте ки як кас ин мегӯд вай мегӯд гапаша гӯш накунед омода сохтан гиред ватана шумораи мо бисёр шудаш дар кор ҳама вақт дар хотир доред ки дар тамоми давраи замон дар давраи қатъию гушнагию камбағалию ҷангу ҳама мушкилиҳо ба ҳамин анамин миллата анамин соҳибкоро хӯронданд ҳамин рӯз дар ҳамин маҷлис ҳамин гапа президента мо гуфтанд ҳамин рӯз дар ҳамин маҷлис президента мо гуфтанд ки коргироҳи ҳукумат ҳама дар хотират набурод ки дар тамоми давру замон ҳама мушкилиҳо солое ки мо аз сар гарзонем мушкиле ба ҳамин анами халқа дураша наздик кардан соҳибкоро ҳамин халқа хӯрондан соҳибкоро шумо воба мушай накунедон воба дастгирӣ кунедон даже бо мана ин ҳозир ин карантин буромадагӣ ба ва инҷо гуҷои бекунерад як гала ҳама ҷо маҳкам проблеми соҳибкор хеле бисёре ҳамин содироту воридота коре кунедон ки вообще ҳама ҷо дастгирӣ кунедон мушай накунедон рафта ҳар год правика карда нагардедон ман ҳамин рӯз гӯши худам қати шунидам чашми худам қати ман бори дигар хулоса бомадам ки ҳамин шароити именно иқтисодия давлати мо тайёр шуд мумкин пештартар як бор нумбор шумо гапотон намегирифтан як коғазатон сари вақт намешуд ё чӣ бовар кунед аста халқам дига мешавад аста давлатам дига мешавад ман шумо нияти оянда кардану мо дар кор ҷамъият дақиқ намерад ман чӣ гуфтани шумо ба ман гуфтане ки баъд аз 3 сол 5 сол бозори тоҷикистон холӣ ҷош намемонад тамоми бизнесҳои нағз банд шуда мебуравад ҳозир ин бизнес холиай ягон вақт вакуум намемонад ягон ҷо ба чизи хуба албатта дигаро дида мегиранд иностранцо мебиён мегиранд ҳозир нигоҳ кунед мана шумо мегӯед ки конитилою мана ин роҳҳою ин дигар чизҳо иностранцо гирифта кардан хитоиҳою мана ин смен заводҳои чӣ ба ки ҳамин ниши ба бизнесменои худомо ҳамақа пул надорад 50 миллион 100 миллион компаниҳое надорем ки 50 миллион 100 миллион монад барои ҳамон мана ҳамин ниши полный свободен мана мисол чӣ ба хитой намебиёд ки птица фабрика кушод мо ба майдак ё ки биёд мороженое сехи мороженое кушод чӣ ба ки инҷо бизнесменои худомо карда истода шумо бизнеса ёд гиритон ҳамин ниши ба мана ҳамин сегменте ки пули зиёд ки дар кора ҳамон ба ва ё омада гирифтааст ва ё даромади кам гирифтан С.Давлатов мо не хеле бисёр гирифта истода
ба чӣ кадом сабаб? Ба сабаб ки ману шумо ҳамона дер ёд гирифтем, шароит надоштем. ману шумо карданомо дар кор, бизнес сохтаномо дар кор, тамоми бизнесҳои хубе ки дар Тоҷикистон ҳай, мардуми худтомо харида гирад. мардуми худтомо бояд ки аксионери ин компанияҳо худи фарзандҳои тоҷик бошад. ин гапи мана дуруст фаҳметон. ин маслиҳате ки ман мехоҳам тиям шумо ба илоҳи ватаномо обод шад. 100 сола шавитон.